азизони дил, навори навбатии мо аз рӯи мазмун гӯё давоми навори пешина аст. фарқият ҳамин аст ки ин навор каме пештар, яъне дар моҳҳои майи соли равон ба навор бардошта шудааст ва хостем ин наворро ҳам ба шумо пешкаш намоем. ин навор аз кӯҳу дараҳое ки дар болои деҳаи хушманзараи майдончаи ҷамоати моғиён ҷойгир аст, ба навор бардошта шудааст. минтақа аз поён хело як дараи танг ва кӯтоҳ ба назар тобад ҳам, дар асл ин тавр не. Аз дараҳои гуногун ва паҳн то боло то зери кӯҳи ҳазрати султон ҷойҳои васеъ ва тамошобоби зиёд дорад ва мардуми таҳҷоӣ бо номҳои гуногун ҳар як дараву соҳаи инҷоро ба забон мегиранд. аз ҷумла якчанд номҳое ки дар ёдамон мондааст бо номҳои сӯхтача, туркпарида, сои қуран, валанги дароз, пушти кон, қарокамар ва даҳҳо номҳои гуногуне ки мардуми маҳаллӣ ба забони худ ном мебаранд дар ин ҷойҳо номгузорӣ карда шудааст. табиат зебост, дилпазир аст. хусусан фаслҳои баҳор хело мафтункор мегаштааст. шахсоне ки дар тобистон мақсади дамгирӣ ва сайру гаштҳо доранд, бемалол барои онҳо чунин манзараҳои дилпазир мунтазир аст. шуморо низ ба ин дараҳои зебо таклиф менамоем. азизони дил, сухани ногуфта намонад ки дар комментарии навори гузашта шахсе фикри худро баён карда гуфтанд ки керои таъриф ҳам нест ку як қишлоқдеа. балки дуруст аст, лекин ба шахсоне ки дар чунин манзараҳои дилпазир ба дунё омаданд, даврони кӯдакии худро гузаронданд ва ҳоло ҳам зиндагӣ мекунанд, надонистам, лекин барои шахсоне ки дар чунин манзараҳо, дар чунин деҳаҳо ба дунё омаданду ҳоло дар дунёи кушод ба гуфти ҳазрати лоиқ зиндагӣ доранд, яъне дар дигар шаҳрҳо зиндагӣ доранд ё ба қавли ба дигар ҷо кӯч бастанд, қадри чунин манзараҳо, кӯҳу камарҳо бепоён аст. барои ҳамин ҳар кас қадри чунин манзараҳои доди худоро ба қадраш намерасад. ин фикри шахси ҳар як кас барои худаш аст. лекин барои мо қадру қимати чунин манзараҳои кӯҳӣ беназир аст, ҷудо қимат аст. бояд ба қадри онҳо бирасем. ویدیو کارم میرم اگر روی ویدیو کنم نه مول در اینجا بدست من مولا ند من ناسه
Yen. Gazını ise savaş var. İnce 2 saat üstüne gelmez. O vlogda gibi var. Oh! Hemen ayakta mağaza şey oftam da. Ana kabura. Ana kabura. Ah, haga kalkım ilgili ama. Haga kalka girsin. Asla gel, şimon kaçtan gireceğiz.
Asta میری. نه ترسیده طرف. خیلی asta. شنید یکم جوش بسته کم کم. نه asta. این آب میرفت در نمیده ها؟ من همه حیاتی هست. چی آخه تاراشی؟